соат 8 шидина ман кор да баромадам. дар зиндагӣ кор накунӣ намешавад. одамои фарзанддор. сумбула ятимова қаҳрамони филми мустанади кӯтоҳи радиои озодӣ аст ки 1 соли пеш дар бораи кору зиндагиаш қисса карда буд. дар рӯзи иди модар дубора суроғи ин зан рафтем ва ӯро бо иди модар муборак гуфтем. рӯзи ид муборак бошад ва шумо ки қаҳрамони яке аз мустанадҳои озодӣ будед, худатон ин филма тамошо кардед ё не? он хештавор вай кардана ки мақсад дидем вай кардем. кадмам телефон да бачам оварди шуд дод ки ман фахр мекунам ки мисолам хе корда мекунам. ами корхона ки ҳурмат куна коргара барои чӣ коргар зиқ шава ба ман раҳрӯ гуфта ягон ҷои кори хато нест. ин зан мегӯяд аз он хушҳол аст ки баъд аз нашри филм андешаи бисёриҳо ба кору заҳматаш тағйир ёфтааст. бо мезгаран мисол монда набошӣ, хола саломат бошӣ, бо одам вай меша. ин модар мегӯяд аз он хушҳол аст ки заҳмати ӯву ҳамкоронашро ки барои тозагиву зебоии шаҳр хоби шабашонро қурбонӣ мекунанд беподош намегузоранд. корхонаи нағзай раисмон инсони хубай, мисоли ёрдам мекунад, либосамона попӯшӣ ҳама тарафа бо рӯзои ида табрик мекунанд. ҳаште мардам преми додан. ҳоло ин зан бовар дорад новобаста аз сину солаш метавонад солҳои зиёде ҳам ин корро анҷом диҳад. я фарзандода ё ёрдам барои зиндагишон ҳеҷ гап надорад. модоме ки қувват дорӣ барои чӣ кор намекунӣ? бо ин ҳама мушкилиҳо ин зан мегӯяд модарон ҳамеша қавӣ ҳастанд ва дар рӯзи иди модар ҳам таманниёти ӯ ин буд ки ҳеҷ гоҳ зан модари тоҷик дарду ғамро набинад. модаро ҳамеша вақт хирсанд бошанд, мисол фарзандошон дарди ғама набинанд. ҳамин модар да саломати фарзандай аввал умри дурозаш дига ҳеҷ чӣ. ҳамин модаре боша ки беғам боша.